Ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Намин сачоқчаҳои туркиро пурсон шуда буд яке аз подписчикони мо ва ҳозир ма ира дар назди 8-ум дарвозаи бозори Корвон тарафи Обтовӣ дарёфт кардам. Мехе фурӯхта мешуда инами комплектако. Ана вай коробка будагиё туркии тоза 120 сомон. Асана қиматиш 120 сомон. Ана баъд дора бо аз дигар намудош анаи дигар глош аз анами комплектое ки ҳозир ҳаст мебинед ва ё аз 30 сомон сар мешава як пачкачаш то 120 сомона. баъзеош мисол ваян 5та дорам, баъзеош 6та дорам. хулас ҳар хела. марҳамат, и барои доставка набуд, и барои хоҳиш карда буд яке аз подписчикони мо барои аввай видео кардаги будам ки мехе турецкиёи мисол коробкаги ҳастай Тоҷикистон даям. хулас